ана ин манзараро бинед дӯстони азиз. Манзара ин кӯҳ номаш хо дӯстони азиз кӯҳи морӣ будааст, яъне ки ба хиёлам инҷа мор бисёр будааст. тамошо кунед дӯстони азиз. Хулас ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор, ҷамъияти Нурбахш дӯстони азиз. Мо дар ин ҷо як солнечный панел часпондем. Хулас 5 та панел 590 ватта. Объект хона калон аст. Ипара бо хона дорад, ипара бо ина оғилхона. Хулас 5 та панел 590 ватта, 6 инвектор, 5 киловатт запас батарея мондем. Оянда худо хоҳад ина пара панел мешавад дӯстони азиз. Ахир панелора мемонем иншоалло. Бо добавка мекунем худо хоҳад. Авто полный 6 ҳозир системаро ҳамаша монтаж карда буд кардем. Ҳаво гарм буд, ҳам хел шур зад дӯстони азиз. Арақи безев кардем. Хулас ҳамаша установка буд кардем дӯстони азиз. Ин хел хона дӯстони азиз. Дар ин ҷо дута кондитсионери 9 куба истифода мебаранд. Бо ятанимта холодильнику освещения хона, термикс ба навбат истифода мебаранд. Хулас ҳам хел дӯстони азиз объекти хона ина мешавад. Хулас ҳам хел манзара территория дӯстони азиз. Площадка калон беҳад аҷоибот аст. Часпонда буд кардем. Акнун ҳозир батареяша барои шумо рафта нишон медем. Ҳамаш 100% худо хоҳад дута хонада тақсим карда мондем. Главни хонара калона алоҳида кардем. Ин пара бо временкош ошхонаош буд, ила алоҳида карда мондем барои нагрузка наомадан. Объектмон буд чид худо хоҳад. Марҳамат. Солнечный бозин бошад. Бемало занг зада муроҷиат мекунед. Дар тобистонам, зимистонам, тирамоҳ ҳам бемало 4 фаслда истифода бурдан мегиранд худо хоҳад. Карказош мощностиге тамошо кунед. Каркас ҳамаш гайкаболт шидаги дӯстони азиз. Сварка пуварка нест, ҳамаш гайкаболт кардаги дӯстони азиз. ҳам хеле уже қариб шом шидест. Ҳамаша часпонда буд кардем. ҳозир тарафи аккумулятораш нишон медем. Пара хеле рост пара раҳ аст, тарафи Кӯлоб мерава. Исту бошад центри Данғара мерава дӯстони азиз. Баитам бо раҳ аст, ба ин қати мебуроем тарафи Кӯлоб. Хоб ина система дӯстони азиз 6 киловатт инвектор, 6 автоматош, ду хонада тақсим карда мондем. Боло мекунад давлатӣ, поин кунад солнечный. Разеткашам роварда мондем. Автоматика мемонем 100% кор мекунад. Хоб ина батареямон литий дӯстони азиз. Зарядаш пур аст 94%. ҳозир свети давлатида истифода бурда истодааст. Поён мекунем, кор мекунад солнечный. Ипара ина тамошо кунед система. Хулас ҳамаш тайёр карда мондем. Худо хоҳад 5 киловатт запас дора. Оянда бо 5 киловатт пара мемонем иншоалло. Бо 5 тарига панел дар боло мемонем дӯстони азиз. Бемало занг зада муроҷиат мекунед. 987 17 90 95. Пара ина ҳатто ки заземленашам мондагиам дӯстони азиз. 5 киловатт запас дорад худо хоҳад. ай сар омада ина буд када гузашта рафтестем иншоалло. ҳаракат кунем ки ҳамин гидошта филтроша тез тоза када бестем дӯстони азиз. бисёр кас иҷада кавракли мегуфтааст. Кавракли бага ҳама мешиносанд. ноҳияи Данғара кавракли аз ҳамон саргазон дасти рост арупараи заправка рост медонем дӯстони азиз. ай мактаб гузашта кавракли будааст. хулас назди рай поездаем.